имрӯз мардум аз дарди буғумҳо, хусусан аз дарди буғуми косурон, ки агар ба таври фаҳмутар гӯем қулмуч мегӯянд ва ё ин ки боз ҳам содатар карда гӯем шаравой мегӯянд, шикоят мекунанд. яъне ин вайроншавии хиряши буғумро дар бар мегирад. COVID-19 чӣ гуна метавонад ё ки тавонистааст таъсир кунад ба буғумҳои инсоният? вақте ки гармонро гирифт барои тавбат, бояд дар ҳамон вақт дар баробари он бояд калси препаратҳои устухонро сахт карданро бояд мегирифт. Шикояташон аз чӣ сар мезананд? Аз чӣ шурӯъ мекунанд? Чӣ гуна дард пайдо мешавад? дармандӣ дар буғуми косрон, каме лангидан, чӣ хел мегӯем пахви област, дар ҳамон ҷо дардмандӣ пайдо мешавад. буғуми сунъӣ чӣ гуна гузаронида мешавад ҷарроҳияш? мақсад вақте ки эндопротез мемонӣ, қисми ҳуққа, мақсад сараки устухони ром бо ёрии арраи барқӣ бурида гирифта мешавад. салом бинандагони ютуб канали Фара. барномаи табиби ман аст ва мақсад аз барнома ба мардум ошно намудани пешгирии роҳҳои бемориҳои гуногун мебошад. ва имрӯз бояд ба саҳми шумо расонем ки чанд сол пеш мафҳумҳои коксартроз, артроз, некрози асептикӣ сари рон ва монанди инҳо, яъне ҳама гуна бемориҳое ки вобаста ба буғумҳо ҳастанд, буғумҳои инсоният, барои мардуми мо бегона буданд. ва имрӯз дар ҷомеаи мо кам нестанд албатта нафароне ки аз дарди буғумҳои худ шикоят мекунанд. ба хотири равшан намудани ана ҳамин гуна бемориҳо, яъне фаҳмутару муфассал шарҳ додани бемориҳои вобаста ба буғумҳо, имрӯз дар барномаи мо ҳузур доранд номзади илмҳои тиб, ки дар Федератсияи Русия шаҳри Москва ҳимоя кардааст ва ҳамчунин корманди муассисаи давлатии маркази илмии тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон Шифобахш, ки маъмул ба қарияи боло аст, дар бинои 4 шуъбаи ортопедӣ кор ва фаъолият мекунанд. доктор Дӯстов Хуршед, хуш омадед ба барномаи мо. раҳмат. имрӯз мардум аз дарди буғумҳо, хусусан аз дарди буғуми косурон, ки агар ба таври фаҳмутар гӯем қулмуч мегӯянд ва ё ин ки боз ҳам содатар карда гӯем шаравой мегӯянд, мардум бештар аз ҳамин дарди ҳамин буғум шикоят мекунанд. чӣ хурд, чӣ калонсол, чӣ миёнасол ва оиди ана ҳамин беморӣ каме муфассалтар ба бинандагони мо мегуфтед. салом алейкум. шумо дар бораи бемории артроз мегӯед. артроз ин дар тамоми буғумҳо мешавад, на танҳо дар буғуми косурон, дар буғуми китф, оринҷ, буғуми косурон, буғуми зону артроз дида мешавад. ин чанд дараҷа дорад, аммо дар буғуми косурон мо мегӯем остеоартроз ё ин ки коксартроз. ин коксартроз ё ин ки остеоартроз ин бемории дегенеративно дистрофический беморӣ мебошад, ки яъне ин вайроншавии хиряши буғумро дар бар мегирад. яъне вайроншавӣ, хурдашавӣ ҳамун сараки хурдашавии сараки устухон, хиряш, қисми тағоякӣ, ҳамин сараки рон ва ҳуққа қисми хиряш доранд. хиряш ин ба забони русӣ суставной поверхност мегӯянд. суставной поверхност вайроншавии ҳамин хиряшро дар назар дорад. ҳамин вайроншавӣ ҳамин дар 4 марҳила дорад. дараҷа 1 аст, 2 аст, 3 аст, 4 аст. ҳозир мо дар вақти суҳбатмон мефаҳмем дараҷа 1 аст чӣ тавбаш, 2, 3, 4 аш кадом тавбатҳоро дар бар мегирад. сабабҳои асосии осеб ёфтани ҳамин буғуми косурон. сабаби пайдошавии артрозҳо ин яке вобастагӣ дорад синни сол, фарбеҳӣ, травма, осебгирӣ, корҳои вазнинро бисёр кардан, баъд илтиҳобгирии буғумҳо, баъд айни замон бемориҳои COVID-19 бисёртар ба ҳамин бемориҳои буғуми косуронҳо, бемороне ки баъди гузарондани COVID-19 ба мо муроҷиат мекунанд, ки ин бемориҳо бисёрашон яъне дутарафа беморанд. ҳарди буғуми косуронҳо
дарманд аст ба мо муроҷиат мекунанд یعنی баъди چگونه гузарондани COVID-19. یعنی کووید 19 چگونه میتواند یا که توانسته است تاثیر کند به بقوم های انسانیت؟ вақте ки солҳои гузашта бемории COVID-19 буд, беморон бисёртар ҳами кадом беморе ки COVID-19 шуда буд, ё дар беморхона бистарӣ буд ё дар хонаш тавобати гармонотерапия гирифтагӣ беҳад ба дозаи баланд аз меъёр баланд гармон гирифтагӣ. вақте ки гармонро гирифт барои тавобат, бояд дар ҳамон вақт در баробари он бояд калси препаратҳои устухонро сахт карданро бояд мегирифт. гармон як хосияти хубаш чист? Хосияти хубаш гармон ҳаме ки дардро дарав бартарӣ мекунад, дардро аз организм дарав бартараф кард, дард гум мешавад. аммо калси, кали, микроэлементҳои устухон ё ки дар бадан бурдаро паст мекунад. мақсад бо роҳи пешоб барои баромада аз организм меравад. барои ҳамун мақсад дар вақти гирифтани гармон бояд миқдори лозимии калси, фосфор, витамин Д ҳаминҳоро бояд беморҳо бигиранд. фаҳмо. خب در حالت آسیب دیدن یعنی با انمی کوکسارتروز اوارده رسیدن بقوم ها ما معلومات داریم که انمون نوی بقوم ایواز کرده می شود. یعنی بقومی کوسورون ایواز کرده می شوند با بقومی سنئی. این رو میگویند تزابیدرین اندوپراتز، یعنی با توجیه گویم اندوپراتزی کوسورون. بیشتری بیمارانی که با شما مراجعت میکنن وابسته به همین درد بقوم ها، شکایتشون از چی سر میزنند؟ از چی شروع میکنند؟ چگونه درد پیدا میشد؟ اون که وقتی که ما در خارج کشور بودیم، در فدراسیون روسیه، بیماران می اومدن درجه اول، درجه یکم، دوم دا با ما مراجعت میکردن که دکتر همینجا درد در بقوم کوسورون پیدا شده است، یا اینکه کمی درد میکند، یا اینکه ба гуфтаи рӯзҳо некомфортна ҳаст, ҳамин чизо мегӯянд. аммо дабоша беморое ки ба назди мо муроҷиат мекунанд дараҷаи 1-2 тамоман гузарондагианд. дараҷаи 1-2 дараҷаи 3-4 мебиёнд. аломати пайдошавии ҳамин бемор дармандӣ дар буғуми косрон, каме лангидан, дар мушакҳои оваранда дар чӣ хел мегӯем пахви област, дар ҳамон ҷо дардмандӣ пайдо мешавад. ҳаракатҳо ба берун бировардани пой, ба тарафи берун бировардан, ба тарафи дарун берун тоб додан дардманд мебошад. ин пайдошавии ҳамин аст. аммо беморон, мо ба бемороне ки муроҷиат мекунанд, бисёри беморон дараҷаи 1-2 дараҷаи 3-4 муроҷиат мекунанд ки вақте мо акси рентгенӣ мекунем ё ин ки компютерни томография мекунем буғуми косрон, аллакай сарак аз ҳолати табобат гузаштааст, артроз гашта ба некрози асептикӣ сараки рон мубаддал гаштааст. ин вақте ки некрози асептикӣ шуд, ҳамин сараки рон бигем гардиши хун вайрон мешавад. дараҷаи якумаш мисол пайдошавӣ, тағйирёбии сарак мешавад. дараҷаи дуюмаш шакл вайроншавӣ мешавад. баъд сеюм, чорум мешавад, дараҷаи импрессиони перелом мешавад. ҳамун сарак аз ҳисоби ки некрози асептик, гардиши хун ки вайрон шид, уҷа ба лаҳҷаи худом хушк мешавад, гардиши хун вайрон хушк мешавад, вазқати роҳ мегаре, импрессиони перелом мегӯянд. переломе ки мисол ҳангоми роҳро гаштан ҳамун сарак компрессия мегирад, маҷақ шавӣ, ба лаҳҷаи мо маҷақшавӣ ҳам сарак бигем осонтар мешавад фаҳмонда. ҳамин ҳолатҳо мешавад. баъд часпиши буғум мешавад. беморо меянд уже ҳаракат дар буғум мега, мо духтур мега фақат рост раҳ рафта метавонем, тамом. почаро ба берун бурдан наметавонанд, шишта хеста наметавонанд, торадкунӣ қин мешавад, отведени почаро ба тарафи берун бурдан, ба дурун бурдан, ҳаракатҳо тамоман гум мешавад, уже часпиши буғум мешавад. яъне ин ҳолатҳо ҳолатҳое ҳастанд ки дигар ба доруву укол дигар дармон намешаванд, аллакай ба охирин марҳалаи ҷарроҳӣ оварда расонда. бале, бемороне ки ба дараҷаи 3-4 ин уже ҷарроҳӣ ба тарафи ҷарроҳӣ мешаванд. вақте ки бемориҳое ки дараҷаи 1-2 бошад, агар ба мо муроҷиат кунад, мо дар вақти пешгирӣ мекунем, МРТ мегзаронем, дар МРТ дида мешавад, яъне саршавӣ ҳаст. мо ба бемор табобат менависонем, табобатҳои лозимаша бигирад. агар унҷа воспалительный процесс, яъне илтиҳоб бошад,
ҷамъшавӣ синавӣ, яъне об дар ҳамун буғум об ҷамъшавӣ дида мешавад. Мо бо ёрии сӯзандору, яъне зери дастгоҳи ӯзӣ оби дар буғум буда оби зиёдиро функсия карда мегирем. махсус дорӯи ҳаст ки равон мекунем ҳамин воспалительный процесс, яъне илтиҳоби капсула мегӯем, пардаи сарак, капсула сустава мегӯем, пардаро илтиҳоб шамо мегирем, дардош хеле хуб мешаванд, дардо гум мешавад, бемориҳо шифо меёбанд. Дараҷаи 1-2 бошанд, мегарданд, шикоят накарда буд ба ҳазур мисол гашта мераванд. фаҳмо. буғуми сунъӣ чӣ гуна гузаронида мешавад ҷарроҳияш? ҷарроҳии буғуми сунъӣ айни замон дар ҷумҳурии мо дар беморхонаҳои бисёр беморхонаҳо мегузаронанд. Дар клиникаҳои шахсӣ ҳам ҳаст, ин ҷарроҳиро мегузаронанд. Мақсад асос барои гузаронидани ҷарроҳӣ дар ҳамин аст ки тарзе гузарондан дар кор, ки ин асос кунҷҳои лозимӣ дорад. кунҷи ҳамин ҷарроҳиро, мақсад вақте ки эндопротез мемонӣ, қисми ҳуққа, мақсад сараки устухони рон бо ёрии арраи барқӣ бурида гирифта мешавад ва қисми тағоякии коси рон бо махсус асбобҳое аст тарошида гирифта ва қисми косачаи эндопротези ки мо мегӯем ба кос часпондан, махсус ӯ кунҷи худро дорад. Агар ҳамин кунҷи дуруст гузорем, баъд ба қисми рон пояи эндопротез пояи устухонро дуруст гузорем, мо бемор ба ягон мушкилӣ метавонад дучор нашавад. Агар кунҷҳояш дуруст бошад, мақсад баъди ҷарроҳӣ бемор ҳам тезтар роҳ мегардад, баромадани сарак баъди ҷарроҳӣ метавонад, агар кунҷ дуруст бошад, баромади сарак ҳамин ҳолат рух надиҳад. Бале. Агар ки ҳамун баромади сарак гуфтед, ё ин ки ҳамун ба таври фаҳмотар гӯем барои бинандагони мо, ҳамун шаравой вақте ки аз ҳамун қолаби худ беҷо мешавад, чӣ ҳолат рух медиҳад ба бемор? ҳангоме ки гузоштани косачаи эндопротез дар таз мемона намера, агар нодуруст кунҷа нодуруст монем амура, ҳамин бемор вақти ҳаракат кардан ё ин ки поча ба тарафи берун бурдан ё ки нишастан, сараки рон мумкин аст аз ҷои худаш барояд. Барқарор карданаш чӣ гуна мешавад? Агар сараки рон ҳангоме ки баромад, бемор худаш инро бартараф карда наметавонад. Бемор вақти баромади сараки рон ба беморхонаи ҳамин наздикаш буда ё ин ки ба духтури ҷои ҷарроҳияш ба беморхона муроҷиат мекунанд. Зери дастгоҳи эоб, ҳамура эоб электрон оптический прибор ҳаст, ки ҳамун зери назоратам ранги рентген аст. Зери назорат карда ҳамура ба ҳуққаи худаш даровардан лозим аст. Боз лаҳзаҳое мешаванд, ки ҳамин бартараф карда намешавад. Инро яъне ба воситаи ҳамун асбоб намешавад. ӯ асбоб как ранги рентген ҳаст, ки зери назорати ҳамун мо ба таври методи кохер меган чӣ ҳамин методҳо ҳаст, мо ҳамро бартараф ҷобаҷо мекунем. ҳангоме ҳаст ки сараки рон буромад, дар оҷа мушакҳо ҳаст, зери ягон мушак зери сарак мемонад, бартараф намешавад. Мо ин лаҳзаҳоро беморро ба тарзи ҷарроҳӣ кушода, аз нав кушода, саракро ба дохили ҳуққа бартараф мекунем. Баъд бемор мисол бо духта бо ҷавобш мем зери ҷарроҳӣ қатъи бартараф карда мешавад. фаҳмо. Пас аз ҷарроҳӣ ба бемор аз ҷониби духтур чӣ тавсияҳо дода мешавад? Яъне пас аз ҷарроҳӣ кай метавонад роҳ равад, кай метавонад яъне мустақилона ҳаракат кунад, ё ин ки аз чӣ тавсияҳо дода мешавад аз ҷониби духтур барқароршавӣ ба ҳолати бемор пас аз ҷарроҳӣ? Беморро пас аз ҷарроҳӣ, имрӯз мақсад бигем ҳамин рӯз беморро мо ҷарроҳӣ кардем, пагоҳ баъди ҷарроҳӣ, баъди захмбандӣ беморро мо активировать мекунем, яъне беморро мешинонем, мехезонем бо ёрии хадунок роҳ гардад. Пагоҳаш яъне пагоҳ баъди ҷарроҳӣ метавонад бемор бо ёрии ходунок ё ин ки чигас асобағалҳо метавонад бемор роҳ равад. ягон тавсияи духтур ҳаст ки барои машқ кунад ё ин ки чӣ кор кунад? Беморонро дар хориҷи кишвар аз сабаби мақсад
гарон буданд беморро ҷарроҳӣ мекунанд, як рӯз пас ба хонааш ҷавоб медиҳанд. ҳамин корро мо ҳам дар ҷумҳурӣ Худо метавонем ки беморро мо имрӯз ҷарроҳӣ кардем, як рӯз истад, рӯзи дуюм метавонем ба хонааш ҷавоб диҳем. но дар хориҷи кишвар рафта дар хонааш беморро ҳамшираҳое ҳаст ки зери назорати ҳамшираҳо дар хона меистад, захмбандӣ мекунанд, доруворӣ, маводҳои дорувориша мегузаронанд. аз сабабе ки дар ҷумҳурии мо ин ба қадри имконият ҳозирашба нест, бемориҳоро мо ҷарроҳӣ мекунем, як рӯз пас аз ҷарроҳӣ беморро фаъол мегардонем. бемор бо ёрии асобағал ё ин ки барои бемории ходунок дар дохили шуъба роҳ мегардад. мо беморҳоро дар баъди ҷарроҳӣ кардем дар беморхонаи шифобахш, дар шуъбаи дуюми радодӣ. баъди ҷарроҳӣ панҷум ё ҳафтум рӯзи ҷарроҳӣ беморро баъди гирифтани ҳамаи дорувориҳои лозима, антибиотик, ҳамаи ёро гирифт, беморро мо метавонем ба хона ҷавоб диҳем бо тавсия. баъди рафтан дар рӯзи 10 ё 12 рӯз дар дармонгоҳи ҷои истиқомат табиби осебшинос омада захмбандӣ карда кӯкҳояшро мегирад. бинандагони азиз, беҳтараш ҳамон аст ки пас аз ҷарроҳӣ шумо ҳатман ки бо маслиҳати духтури худ як чанд рӯзе дар ҳамон беморхона бошед, зеро пас аз ҷарроҳӣ ҳамаи мо медонем ки дардҳо зиёд мешаванд ва сари вақт бояд ҳамон дардро таскин диҳем ва чуноне ки гуфтанд захмбандӣ, привязка лозим мешавад ки на ҳамеша мо метавонем ки дар ҳолатҳои муҳим духтурҳоро пайдо кунем. барои ҳамин беҳтараш хуб аст ки пас аз чӣ гуна ҷарроҳие набошад бо тавсияи духтур албатта як чанд рӯзе дар беморхона бошем. ва саволи дигар доктор ин аст ки ҳамин эндопротез, яъне буғуми сунъие ки дар косурон мегузоранд, оё дар кишвари мо ҳаст ва ин чанд нав мешавад, чанд намуд мешавад ва оё аз рӯи сифат фарқ мекунанд? ва дар охири ҳамин савол баъд мегуфтед ки оё маблағгузорияшон чӣ гуна аст, яъне тахминан агар гӯем. эндопротези буғуми косурон дар айни замон дар кишвари мо агар хато накунам мумкин аз 7-8 мамлакати дунё дар мо ворид мешавад. ҳамин эндопротезҳое ки ба мо ворид мешаванд, ҳамаш хусусияти худаша дорад. ҳар як эндопротез кунҷи худаша дорад. ҳар як эндопротезе ки ҳар як кишвар биёд сифати худаша дорад. сифати эндопротез бениҳоят аз сифаташ вобастагӣ дорад. яъне шумо бо номҳояшон метавонед инҷо? айни замон дар кишвари мо аз ҷумҳурии Хитой эндопротез ҳаст, мисол аз ҷумҳурии Беларусия ҳаст мода, аз ҷумҳурии Ҳиндустон ҳаст, аз Испания ҳаст, Туркия ҳаст, Белгия ҳаст, Испания ҳаст, Италия ҳаст. ҳамаи ҳаминҳо бо сифатҳои худ фарқ ҳамаш бо сифати худаш фарқ мекунад. американский мода ҳаст, Зимер, ҳамаи ҳамин эндопротезҳо мода ҳаст. маблағҳои ҳамин ҳамаш фарқият дорад. вобаста ба кафолат аст ё ки сифат аст? вобаста ба сифаташ, вобаста сифаташ баъд истеҳсолкунандааш, мисол ҳар якташ фарқ. кадом мамлакат аст? кадом мамлакат аст? мақсад ҳар якташ тахмин гӯем аз чанд сомонӣ то чанд ба сомонӣ гӯем, агар аз чанд сомонӣ аз ҳама сифати паст бемориҳое ки дастрас мекунанд аз 18 то 25 ҳазор сомона мегӯям мо дастрас мекунем. беморҳо дастрас мекунанд. ин аз сифаташ вобастагӣ аст. боз шояд ки ҳар ҳамон ширкате ки фурӯши ҳамин гуна эндопротезо, боз шояд ки ҳар якташ нархгузори худро алоҳида дошта бошад. ҳар як ширкат нархгузори худша дорад. мисол мақсад ширкат кадом роҳхати мебирад, чӣ мебарад, иш мо намедонем. хуб, оиди кафолати ана ҳамин буғумҳои сунъӣ мегуфтед ки кафолаташ чӣ гуна аст? кафолат ҳамин эндопротезҳое ки ҳастанд, ҳар якта ҳамун фабрикае ки заводе ки ҳаминро мебурад, кафолати худша метиҳад. агар ба сол гӯем? ба сол гӯем, мақсад протезе ҳаст ки кафолат асос аз рӯи таҷрибаи мо 5-10 сол мегам. протезе ҳаст ки 5 сол 10 сол.
اینش هست 15 سال 20 سال میگه، دیگرش هم میگه 25 سال 30 سال. همین پراتز ها همش این ماتریالش تیتان است، بالاش گیدروکسیاپاتیت پاکریتی داره، کاستی پاکریتی گیدروکسیاپاتیت میگن، همین پاکریتیش هست. اما کفالت اساس پلاستیک هست، سверхвисокомолекулярный полиэтилен میگن، اما пластмасс هست که در مابین همین میسه این پلی‌اتیلن است. بعد سرک است. مقصد بگیم که زوادی که میبره همیرا میگن پلی‌اتیلن، این سرک کوبالت خروم اینش پلی‌اتیلن. بین همین سرک اگر نержавеющий сталь باشه، همین سرک نержавеющий сталь پلی‌اتیلن سверхвисокомолекулярный полиэтилен میگه سویشخوری بین همین 5 سال 7 سال. یعنی کفالت در همون سویشخوری بین پلی‌اتیلن و نержавейка. اگر همین سرک کوبالت خروم باشه و پلی‌اتیلن باشه میگه 10 سال 15 سال میگه کفالت میده. اگر همین پلی‌اتیلن пластмасс بگیم، سرک галовкаи ҳак бемонем керамика заводи ки ҳаминро меора мега ки 20-25 сол кафолат мета барои худашавиш. агар ки болоям керамика боша, галовкаам керамика 30-35 сол мега кафолат мета. заводи ки ё фабрикае ки ҳамин чизоро меброра, ҳамаи ҳамин нархи худашна вобастагӣ дора. мақсад бигем ки ҳамун таҷҳизотое ки ҳаст, ҳамун протез ҳамаи ҳамин дона ба дона ҳаст. беморе ҳаст ки мегам мо мемонем керамика ба керамика ё керамика ба полиэтилен, кобалт хром ба полиэтилен, вобастагӣ ба бемор дорад. дуруст мегӯед. аммо беморон чӣ гуна метавонанд дар шинохти ҳамон чӣ кор бояд кунанд, ё ки ҳатман ки бо духтури худ маслиҳат кунанд? бемороне ки ба назди мо муроҷиат мекунанд, на танҳо дар беморхонаи шифобахш, ё ки дар беморхонаи Истиқлол, ё ки дар беморхонаҳои бисёре ҳаст, клиникаҳои шахсӣ, бемороне ки мебиёянд, мо аввал пеш аз муоина кардан бо шикоятҳо мебиёянд, мо муоина мекунем, акси рентгенӣ мекунем, компютер ё ин ки магнитный резонансии томография мекунем. мо вақте дидем беморро пешниҳод мекунем ки ҳамин намуд эндопротезҳо ҳаст, вобаста ба шарту шароити бемор. вобаста ба шарту шароити бемор ҳамин намуд эндопротезҳо ҳаст. шумо кадомаша хоҳед, мо ҳамеша мемонем. мо пешниҳод мекунем ки мақсад сину соли шумо ба мақсад шумо ёшед, хубтараш ҳамин эндопротеза монем, муҳлаташ хубтар. сину соли ҳаст ки мисол кӯҳансол аст, мо мегем шарт нест ки эндопротези гаронарзиша монем. мисол ҳаминро мо ҳамаша мефаҳмонем дар беморҳо. мо огоҳӣ дорем ки шумо на танҳо бемориҳои яъне ортопедӣ, буғумҳои косурон ва дигар буғумҳоро табобат мекунед ё ҷарроҳӣ мекунед. ба ғайр аз ин шумо боз огаҳ ҳастем ки бемориҳои саратони устухонро табобат ва ҷарроҳӣ кардаед. хуб, дар бораи ҳамин табобатҳои худ ё ҷарроҳиҳои худ кардаатон маълумот медодед ки ин чӣ гуна буданд ва чӣ гуна табобат ёфтанд? гапа росташа, вақте ки дар шаҳри Москва таҳсил кардам, ман таҳсили илмиам номзади илми тиб дар шӯъбаи патологияи устухонҳо буд. дар шаҳри Москва, дар ЦИТО, Центральный институт травматологии ортопедии шаҳри Москва, патологияи устухонҳо дар ҳамон ҷо беморҳои яъне шӯъбаи ортопедӣ, аммо бемориҳои онкологиро ҷарроҳӣ мекарданд. бемориҳои онкологӣ мешаванд хушсифат, мешаванд бадсифат, яъне злокачественӣ ҳаст, доброкачественӣ ҳаст. дар ҳамон ҷо ҳамин бемориҳоро ҷарроҳӣ мекарданд. ҳамин ҷарроҳиҳоро ман дар ҳамон ҷо омӯхтам. вақте ки мо ба шаҳри Душанбе омадем кор мекардем, ҳамин бемориҳо бисёр буд, бемориҳо дар мо бисёр буд. баъд ман чанд беморро пешниҳод кардам ки мо ҳамихеле ҷарроҳӣ ҳаст, агар шумо розӣ бошед мо мекунем. гапа роста, дар ҷумҳурии мо ҳамин бемориҳоро ҷарроҳӣ, эндопротези онкологӣ намекарданд. вақте ки мо омадем, то ҳозира бигем буғуми косурон, яъне эндопротези онкологӣ бо андозаи то 20-22 сантиметр устухони ронро гирифта бо якҷоягии омос мегирифтему эндопротези онкологӣ мемондем. эндопротези онкологӣ назар ба ортопедӣ бениҳоят душвор аст, барое ки мушакҳое ки дар қисми мадвари калони рон мечаспанд, ҳамин
асос ҳаракати буғуми кострон берун баровардан, қат шидан, рост кардан, ин аз ҳисоби пайвандакҳо, аз ҳисоби мушакҳо мешаванд. Бемориҳое ки онкология ҳастанд, вақте ки устухонро мо буридем, ин мушакҳо, пайвандакҳо ҳамаш дар устухон часпидаанд. Мо ҳамиро ҷарроҳӣ карда, ин эндопротез дар ҷумҳурии мо нест, ин махсус эндопротезҳо ҳаст. Мо беморҳоро тайёр карда аз шаҳри Москва, мақсад бием Размерша гирифта заказ мекунем, беморро дастрас мекунем, мо ҷарроҳӣ мекунем. Аз чунин беморҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ҳамагӣ 8 бемор ҳаст. 8 беморе ки қисми проксималӣ, яъне косу рон бо якҷоягии кос ва устухони рон ҷарроҳӣ карда 8 ё 10 бемор ҳаст. аз ҳамин 10 бемор бигем хай сину солшон вобастагӣ дорад. 6 бемори ҳамин то ҳол қатъи мо мақсад телефон мекунад, тариқи телефонӣ мебиён, як сола як бор мо мебинем. ҳатто охирон як беморе ки мо ҳаст, ин кас духтур ҳаст, мо номша дар ин ҷо номи духтура намегем, духтур ҳаст, дар ҳамин ҷумҳурии мо духтур ҳаст, кор мекунад. ба андозаи хато накунам 20 сантиметр зиёдтар аст устухони ронша гирифта эндопротези онкологӣ монем. то ҳол духтур ин як сол шудагӣ нест, як 7-8 моҳ шудагӣ ин ҷарроҳа духтур кор мекунад. то ҳол духтури таҷрибаша мекунад, роҳ меравад. то ҳол ба мо тамос ҳаст, ба мо раҳмат мегӯяд. ба ғайр аз буғуми косрон, буғуми китф беморони ба мо муроҷиат карданд ки дар ҳамин маркази онкологӣ саратоншиносӣ дида буданд, гуфтанд ки мақсад буриши даст мегузаронем, яъне ампутатсия ё ки экзартикулятсия аз буғуми китф мегузаронем. ҳай бемороне ҳаст ки розӣ набуданд, ба мо муроҷиат карданд. мо ҳамин беморҳоро қисми проксималии устухони китфро ба андозаи 10-12 сантиметр ҳаст. беморе ҳаст ки 8 сантиметр, бемораш 6 бемор аст мода. то 12 сантиметр бурида буғуми китф иваз кардагӣ ҳастем. инам аввалин бор дар ҷумҳурӣ мебошад. ҳамин бемориҳоро мо дар беморхонаи шифобахш қарияи боло бо якҷоягии мутахассисон аз маркази саратоншиносӣ мо ҷарроҳӣ кардагем. айни замон 6 бемор мо ҷарроҳӣ кардагем. 4 бемори ҳамин то ҳол ба мо тамос мекунад ҳастанд. ин дар бораи бемории қисми проксимали устухони рон буду устухони китф. ана қисми дисталии устухони рон бо якҷоягии зону ҳамин соли 2025 буғуми зону бо якҷоягии устухони рон ба андозаи 20 сантиметр устухони ронро бурдем, 10 сантиметр устухони соқро бурида мо буғуми сунъӣ мондем. ин ҷарроҳӣ ин ҳам аввалин бор дар ҷумҳурии мо мебошад. ин бемориро мо бо якҷоягии духтурони саратоншинос дар беморхонаи шифобахши Қараболо гузарондем. ҳамагӣ 3 бемор мебошад. 2 бемори ҳамиро мо дар шифобахш гузарондем, якша дар маркази саратоншиносӣ. айни замон ҳар 3 беморҳо ҳастанд, бо мо дар тамос ҳастанд. беморҳо роҳ мегарданд, шикоят надоранд. беморе ки аввалин бор мо ҷарроҳӣ кардем, ин бемор аз ноҳияи дурдаст, аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин мебошад, аз диҳаи Сарчашма, яъне шурободи пеш шуробод. ҳамин бемор ба мо муроҷиат кард. мо фаҳмондем хай гарон аст, онҳо дастрас карданд. беморро мо ҷарроҳӣ кардем. пагоҳш баъди ҷарроҳӣ бемор хест, роҳ рафт. ин беморе ки ба мо муроҷиат кард, буғуми зонуш рост карда наметавонист, қаткунӣ дар меъёр, росткунӣ рост карда наметавонист. мо ҳамиро ҷарроҳӣ кардем. якум рӯз баъди ҷарроҳӣ хеста роҳ рафт. ҳамин беморро аввалин бемор буд. мо инро дар моҳи сентябр, агар хато накунам, сентябр буд, мо ҷарроҳӣ кардем. сентябри октябр мо ҷарроҳӣ кардем. ҳамин беморро мо дар аввалин бор дар ҷумҳурии навоварӣ ки буд, мо ҳамиро дар шаҳри Москва форуми Приёровский буд, дар ҳамон ҷо ман худам ҳамин беморро даклад кардам. ҳай профессорон буданд дар форум, ҳама аз тамоми мамлакатҳо буданд, диданд. баъд гуфтанд ки шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин ҷарроҳиро чӣ хел гузаронид? ҳай мо фаҳмондем ки мисол аз эндопротеза мо
заказ кардем. Мисол Дархост мо гуфтем ки аз сабабе ки дар ҷумҳурии мо фабрика завод нест, ҳамин эндопротез мо як дона заказ кардем. Мо рентген мекунем, стандарт рентген кардем. мо ҳаҷми обхола, ҳаҷми устухонро мебинем, доир ба ҳамон ҳаҷм мо заказ мекунем, протеза меоранд, ҳамон яктои овардагар мо мемонем. ҳам якторо овардем, мондем, хай бемор бо фаҳмудем, ҳамин хел модар хеле раҳматҳои калон гуфтанд ки шумо мақсад асбобҳои лозима нест, бе ҳамон асбобҳо шумо ҳамин ҷарроҳиҳои нодира гузарондед. саломат бошед доктор. Шумо гуфтед ки дар Федератсияи Русия дар шаҳри Москва яъне ҳимоя кардеду унвони номзади илмҳои тибро сазовор шудед ва аз шаҳри Москав омадед ба кишвари худамон. Яъне чӣ навоварӣ кардед дар ҳамин самт? вақто ки ман аз шаҳри Москва омадам, дар ҷумҳурии мо эндопротезҳои ортопедӣ мақсад мемонданд. Кадом солҳо буданд? ман соли 2016 ё 17 омадагим, точно намедонам. 2016 мегӯям, мумкин 17 омадагим, точно. Баъд вақте ки соли 2016 аз шаҳри Москва омадам, ба беморхонаи шифобахш ба кор даромадем. амалиёти ҷарроҳӣ мода мегузаронданд, на он қадар бисёр буд. хай мо дар ҳамин ҷо кор кардем, корро ба пеш бурдем, кор кардем. амалиётҳои ки дар ҷумҳурӣ аввалин бор чӣ пешравӣ мо кардем, дар ҷумҳурии мо эндопротези онкологӣ буғуми китф ягон то ҳамин сола кардаги набуд. ҳамин навовариро ман кардам бо якҷоягии духтурони шуъба ва мутахассисони саратоншинос. 6 беморро аввалин бор дар ҷумҳурӣ аст ки буғуми китфро навоварӣ кардам, мо ҷарроҳӣ кардем. эндопротези онкологӣ буғуми китф қисми проксималӣ 6 бемор дорем. ба ғайраи ин як навоварӣ дигараш қариб 10 беморро мо ҷарроҳӣ кардагем. эндопротези онкологӣ ки инам навоварӣ аст, дар ҷумҳурии мо намекарданд ҳамин ҷарроҳиро. қисми проксималӣ устухони рон. сеюм ҷарроҳӣ навоварӣ эндопротези вобаста аст ба саратон. ба саратон вобаста аст, ба саратон. эндопротези онкологӣ қисми дисталӣ устухони рон. 3 беморро мо ҷарроҳӣ кардем. ин ҷарроҳиҳое ки ман номбар кардам, 3 навоварӣ. ин дар ҷумҳурии мо тамоман ҷарроҳӣ намекарданд. ин ҷарроҳиҳоро, ҳамин ҷарроҳиҳоро ман вақте омадам пешниҳод кардам ки ҳамин ҷарроҳиро бикунем. маркази саратоншиносӣ дар маркази шифобахша пешниҳод кардем. ҳамин ҷарроҳиҳоро пеш мо роҳӣ мекардем, рафта ба Федератсияи Россия ҷарроҳӣ мекарданд, ё ин ки шароиташ набошад, пойро ампутатсия мекарданд, мебуриданд. аз сабаби саратон мебуриданд. шароиташ мерафт эндопротез мемонд шаҳри Москва, шароиташ намешуд, пора бурида дар ҳамин ҷо протез мемонда, протези беруна мемонда мегаштанд. ҳамин навовариҳоро мо кардем. хуб, боз дар оянда боз чӣ кӯшишҳо доред ки боз чӣ навъи ҷарроҳиҳоро ки накардед мехоҳед ки гузаронед? як бемор айни замон ба мо муроҷиат кардага, ба чанд ҷо рафт, ӯ каса гуфтаган ки ё шаҳри Москва бире, ё ки почара ампутатсия мезорем. ба назди ман равон ка муроҷиат кард. ҳамон беморро мо мехоҳем қисми устухони соқ, дар сеяки болои устухони соқ омос ҳаст, ки омос ҳаст ба андозаи соқи зону, соқи зону, яъне ҳамун кулчаи зону, не ай зону поён, ҳамин соқ ин инеҷа почаеда, соқи зону ба андозаи обхол ба андозаи 13 сантиметр аст. устухони по ҳам варам дорад, ҳам ковокӣ аст ки бемор агар айни замон бечигаст раҳ гардад, устухон мешиканад. мо ҳамин бемор ба мо муроҷиат кард, мо аксҳои рентгениша кардем, роҳӣ мекунем ба Федератсияи Россия. агар хеш таборашро розӣ шаванд, дастрас кунанд, мо ҳамин ҷарроҳиро мегузаронем. чиро ба Федератсияи Русия равон мекунем? ҳуҷҷатҳоро, яъне мо рентгенҳоро рентген мекунем, размери устухонро мегирем, мо ҳамин размери эндопротези онкология заказ мекунем. заказ мекунем дар завод. эндопротези онкологӣ барои чӣ? мақсад заказ мекунем барои он ки омосе ҳаст ки обхол, ин омосе ҳаст ки 10 сантиметр, 12, 14 вобастагии омоста дорад. мо ба андозаи ҳамон қадар калон, ҳамон қадар хурд андозаш кардем, мо заказ мекунем ҳамонро. ҳамонҷа
тайёр карда ба мо мефиристанд, ба мо ҷарроҳиро این мегзаронем. هم اولین مراتبه همین نوعی айни замон جراحی ин ҷарроҳӣ то ҳол дар ҷумҳурии мо ҷарроҳӣ шудагӣ нест. Ин намуди ҷарроҳӣ мо ҳаминро тайёрӣ дорем ки агар розӣ шаванд, дастрас кунанд, мо ҳамин ҷарроҳиро мегзаронем. فهمو بیمارانی‌را که شما جراحی کردید سن و سالشون از چند تا چند بود؟ ҳаст беморе ки 18 сола беморе ки ба мо муроҷиат кард, ин некрози асептики сараки рон буд. ако сину соли ҳама поёнша 18 бигирем, мумкин хато накунам, 1 моҳ шудагӣ нест. дар беморхонаи қараболо бо 80, 85, 90, 95 соларо мо ҷарроҳӣ кардагим. тақрибан 1 моҳ шудагӣ нест. як бемор, яъне ҷинси зан, кампир, таваллудаш 1926 дар ноҳияи Ёвон эндопротези биполярӣ мондем. 100 сола кампир, 100 сола аст. мо касал беморро тайёр кардан, мутахассисо назорат кардан, биғаз аз шаҳри Душанбе ноҳияҳои тобеи марказ سفر میکنید сафар برای جراحی؟ мекунем. барои ҷарроҳӣ духтурон ҳастанд, ба мо беморра акси рентгениша равон мекунанд тавассути WhatsApp. мо онҳоро дида тайёр мекунанд, анализашро мефиристанд, мо рафта дар ҳамонҷо ҷарроҳӣ мекунем. یعنی در همون بیمارخانه منطقه‌ای همه رو آماده میکنن، شما رفته عملیات дар جراحی رو беморхонаи می‌کنید. минтақавӣ омода мекунанд. инструментҳоро мо дар ҳамин ҷо стерилизатсия карда, рафта дар ноҳияи Ёвон ё Вахш, Кӯлоб, Данғара, ҳамин ноҳияҳо мо рафта мо ҷарроҳӣ карда мебием. سلامت باشید رحمت. دکتر. بینندگان عزیز، این بود شرح مفصل اویدی بیماری های بغم انسان که امروزها اکثریت ما پرسان میشویم در حالت درد پیدا شدن کجا مراجعت کنیم، چی کار کنیم. با همه این سوال ها ما امروز کوشش کردیم که از دکتری صاحب تجربه با شما روشن کنیم. سلامت باشند، خوش آمدند. раҳмат, миннат дорем.